чихеле ки пештар контролёрҳо мегаштанд, чунки дигар ба хонаи мо шумо ҳеҷ як контролёр намеояд, ҳатман бояд граница бигзарӣ ва аз сарина вориди Федератсияи Русия бишад. Ин гап дурӯғ аст. Дар ҳолате ки видварения мекунанд ё ки депортатсия мекунанд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурси 99 рубла рафтесай. Бародарони азизу меҳрубон, чихеле ки дастгиритон сиз шидагиай ва ман мехоҳам ки махсус аз ҳамин видео бидроен билети бисёр бихарен, дастгирира нишон битен. Барои шумо имрӯз як аксия мекунем. Ба 1000 рубл 15 дона билетон метиҳем. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис мемрояд. Сумтона партоен ва чектона равон кунен. Конкурси мо ҳамагӣ 27 дона приз дорад. 3 та мошин, телефон, конвертои пулӣ ва 3 нафаре ки билети бисёр мехара, приз, телефон падаркаш мекунем. Ба ҳамин хотир бидроен ҳама каса дастгиритона нишон битен. Ма аз шумо боварӣ дорам. Қарори нави раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи роҳандозии барномаи пардохти хушманд дар шаҳри Душанбе. Бо қарори раиси шаҳри Душанбе пардохти хизматрасонии коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасонии давлатӣ ғайринақдӣ тавассути пардохти хушманд сурат мегирад. Аз 1 август сохторҳои мақомоти шаҳри Душанбе барои гузаштан ба низоми пардохти ғайринақдӣ дар кори худ аз барномаи пардохти хушманд, яъне ки Smart Pay истифода мебаранд. Қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи роҳандозии барномаи Smart Pay ба тасвиб расидааст. Чихеле ки мо гуфта будем, тақрибан 1 ҳафта пеш видео карда будем ва гуфта будем ҳама наму пардохтҳои коммуналӣ бо тариқи телефон мешавад. Чихеле ки пештар контролёрҳо мегаштанд, дигар бо пардохт кардани пули мусор, пули об намеоянд ба хонаҳои мо шумо, ба хонаҳои истиқоматимон. Ба мисли пули света пардохт кардан, айни ҳол бо ҳамин гуна мо метонем ки пули коммуналиро низ пардохт кунем. Яъне ки аз барномаи Smart Pay ҳар яки мо шумо метонем ки истифода бубарем. Шурӯъ карда аз 1 август дар ана ҳамин сурат гирифтанд. Тибқи иттилооти манбаъ, қарори мазкур бо мақсади таъмини пардохти ҳамаи андозҳои боҷҳои давлатӣ, ҷаримаҳо, додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасонии коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасонии давлатӣ ҷиҳати амалишавии марҳилаи 1 барномаи Smart Pay амалӣ мегарданд. Мо чизҳое ки номбар кардем аз 1 август шурӯъ карда метавонед ки шумо пардохт кардани пулшона бо тариқи ана ҳамин барнома истифода баред. Чихеле ки медонед, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 1 сол мешавад ки пардохт кардани пули свет бо тариқи ана ҳамин хизматрасониҳои телефонӣ истифода мешавад ва ин беҳтарин кор барои шаҳрвандон ва осонӣ мебошад. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Як тавсияи дигара ба шумо пешниҳод мекунам. Агар нафарҳое ки бихоҳанд проверка кунанд ки аз Россия запретошон кушода шидагӣ ҳаст ё ин ки не, ё агар нафарҳое бихоҳанд бифаҳманд ки патентошон фалшива ё ки оригинал, ин ҳамин рақамҳода дар WhatsApp бинависонед, проверка мекуна ва ҷавоби аниқи 100% ба шумо мега. ДН нависонда: салом бародар, агар трудовой договор дошта бошӣ, аз кор намромада ба ватан равӣ, дар аэропорт ё граница иҷозат медиҳанд ки равӣ. Барои ба ватан омадан дар ҳолате ки шумо официально кор мекунед, аз кор броен омаданда ягон мушкилӣ намешавад, шуморо ҳеҷ проблема намешавад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, ҳамин 2 фарзанд дошта бошӣ мебаранд хизматёне, илтимос ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки 2 фарзанд дошта бошед, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед шумо. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, барои мақсадта дар мигратсиони алиш кардан граница нарафта ягон роҳ дорам, например работа нависта мехоҳӣ частниш кунӣ. Не, ҳатман бояд граница бигзарӣ ва аз сарина вориди Федератсияи Русия бишад. Ҳастанд посредникое ки мегӯянд биё мо тайёр мекунем, метиҳем, лекин шумо бидонед ки вақте ки ин ҳуҷҷата дар шумо официални додагӣ нестанд, проблема карда мешавад. Як каси дигар нависондаи бародар: курста 2 моҳ зиёд чид реклама кунита, не ки кайсар мешавад. Курси пулкоркунӣ аз интернет аллакай и диюм потокш мебошад. Мо як поток курс кардем, 200 нафара дарс омӯзондем ва и аллакай диюм потокай. У 200 нафаре ки дар курси мо иштирок карданд, аллакай худшон медонанд. Курси хуб буд ва тавсиятон метавонам дар курси нав иштирок кунед.
як каси дигар нависондаи акама депорт шидагим, не ки ай дохили Россия баромадагӣ нестам, яъне Тоҷикистон рафтагӣ нестам, чӣ хеле мешида бошам маълумот медодем, ба баъзеҳо мегӯянд то граница нагзари депортут маълум намешавад. Ин гап дурӯғ аст. Дар ҳолате ки выдворения мекунанд ё ки депортатсия мекунанд, баъди 60 рӯз аллакай дар ба задани Федератсияи Русия ному фамилияи шумо мебирояд ки шумо запрет доред ва дар ҳолати дастгир кардан вақти ай Россия берун набаромадантон метавонанд ки муҳлати депорти шуморо ба 2 баробар зиёд табдил битиҳанд. Мирзо нависонда: ассалому алайкум акаҷон, амнистия аниқ шидаг ё ин ки не? Дар ҳамин бора мефаҳмондӣ. Оиди авфи муҳоҷирон дар видеои гузашта чӣ маълумотҳои наве ки бад ман фаҳмондам ва ҳамаша гап задам. Шоимов нависонда: ассалому алайкум бародар, дар саволи ман ҷавоб де. Вақте ки залатая корона қарздор бошӣ, аэропорт мегардонанд. Агар ки пул маблағи калон боша ва супоридагӣ набошен вабше, дар ин ҳолат метавонанд ки аз аэропорт бигардонанд. Агар вақте ки шумо кредита сари вақт пардохт кардаиста бошед, дар ин ҳолат ягон мушкилитон намешавад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, як чӣ пурсам. Агар дар донишгоҳ заошини мегузарӣ, ба хизмати ҳарбӣ даъват меша ё не? Аблав аз кай сар мешавад? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 октябр сар мешавад. Дар ҳолате ки шумо шуъбаи ғоибона таҳсил мекунед, ба хизмат даъват мешавед ва 2 сол хизмат мекунед. Просто ки дар вақти дарсҳотон сар мешидагӣ шуморо ҷавоб метиҳанд, мерен дарсҳотонро мехонед, бо част меоед. Як каси дигар нависондаи: ака хафа нашаву, гапат маъно надорад, хушрӯ фаҳмон охӣ. Ман фикр мекунам дига айида осон ва хушрӯ фаҳмонда намешавад. Бо лаҳҷаи кӯчагӣ ва осон ман ҳамаи барномаҳоро пеш мебарам ки шумо бифаҳмед. Раҳимов Икром нависондаи: ассалому алайкум ака, ҳамин саволи маро ҷавоб диҳед. Видворения ай чанд то чанд сол ай? Масалан 3 сол ё 5 сол мешавад? Пешакӣ раҳмат. Видворения аз 3 моҳа то 5 солара дар бар мегирад. Агар ки аз 5 сол зиёд шид, аллакай и депортатсияра дар бар мегирад. Як каси дигар нависондаи ки салом ака, дар бораи амнистия ягон новости нест. Дар бораи амнистия чӣ новостие ки бад ман пешкаш кардам, ҳозира шуда нестай дигар. Як каси дигар нависондаи: ака ман инвалидам, ман дар повистка омадай, ана имзо мондам, маро мебарам ба ҳамин ҳолам, айҷон ҳатто хеста наметавонам. Не, дар ҳолате ки ба номи шумо повистка меояд ва шумо солим набошен, ин хеле ҳолатҳо мешавад ки дар қайди военкомат ки худтон мондагӣ нестен, ба ҳамин хотир ба шумо повистка меояд. Дар ҳолате ки шумо инвалид ҳастен ё ягон беморӣ дорен, шумо ҳатман бояд худтона дар қайди военкомат бимонед ки ана мисол қувваи зиёдатӣ надоред, мисол роҳ гашта наметавонед, ё ягон оператсия шидагин, ё ягон беморӣ доред. Дар ҳолате ки шумо худтона дар қайд намонед, огоҳ намешаванд ба ё. Амиршон нависондаи: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ меган патента дар Россия аз байн мебаранд, ҳамин гап роста ё ин ки не? Меган Тоҷикистон ба таможни союз медирояд. Оиди аз байн рафтани патент дар Федератсияи Русия тақрибан 1-2 моҳ пеш як пешниҳод шидагӣ буд ки Думаи давлатии Федератсияи Русия гуфт нафарҳое ки дулан ҳай мекунанд, бор мебаранд, меоранд, ана ҳаминҳо аз патент супоридан озод шаванд. Вале мутаассифона ин қонун ба имзо нарасид ва қабул нашид ва оиди ба таможни союз даромадани Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон информатсия ва ягон ҷаласарам баргузор шидагӣ нестай. Агар ки ягон информатсия дастрас кардем, иншааллоҳ ҳама чизои зарурира мо худмон пешниҳод мекунем. Бародарони азизу меҳрубон, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.